Фофоҷони мане, ҳозир ман магазин мерам, то омадан на паздо маздора бишӯй, бо майлаш? Майли, майли, мешум паздора, хона пунара уборка менам, майли, паздора бишӯй. Бо Фаридаву Латифаву Биби Бегин дар берун бошанд. Ай, ҳаққи илоҳи рамени, пасудоҳора нашуштааст. Ҳаму ҳақаму телефонак аз сарат бимона, ҳаму Тикток, пиктоката, ҳаму Инстаграмам, Инстаграмат, рӯзи дарози немихел. Чӣ ёфтааст дар ӯ телефон? Берун рафтааст бо пеши ҳаму дугонаҳои аҷина саракаш. Фофо, капам сӯхт. Бе иҷозати ман ту гирехти бирафти хуна, бидиро хуна. Дугонаҳо ҷуне, ман мерам хуна, ки ё чама бичко кесааст, шарманда менавозӣ. Ягон чиз намеёбам, ки аҳмидам хеле партом, ки дар фархи сараш бизана. Умаҳам ҳаму дури фофо фофо гуфта дод задӣ. Хуна каланам паздора наштааст, ки бабазоя.